салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз мо гиребони ҳамин халата тайёр мекунем. Ман хе материалшо гиребон манам хе кашидам ва фақат манам ҷай дӯхтам. Хе дӯхтам. Ин тарафша намедӯзем, ҳоз қайчи мекунам. Манам хе мебурем, ҳоз бо гирдаша мебурем. Ман хе мебурем. Мана гирдаша буридем. ҳозир расишка метем. Мана хе از طرف چپ باش اتو میکنیم. برای راست شروع آمدنش بعد میچسبونیم. بعد این رو داخلت میچسبونیم.